ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хушомадед ба шабакаи мо, ба шабакаи қадамшои соев. дӯстони азиз, барои пешрафти шабака ҳатман дар видео лайк гузошта ва обуна шавед. фикри худро дар комментария нависед. имрӯз номае ба даст дорем ки пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, агар барои шумо билети арзон дар кор бошад, марҳамат дар номрои болои экран занг зада метавонем билети худро аз тариқи телефон, ватсап, вайбер, имо дастрас кунем, ё ин ки ба адреси мо метро Новокузнецк, улица Балшой, Татарский дом 35 омада билети арзон харидорӣ намоед. инак ба қироат кардани қисса шурӯъ мекунам. салом ба ҳамаи шумо апаву акаҳои меҳрубон. як мушкилоти ҷиддӣ дорам ки дар он дармондам. бо писари ҳамсоя аз айёми кӯдакӣ калон шудам. риштаи муҳаббат бастем. солҳои сипарӣ шуданду мо ҳам ба воя расидем. азбаски писари ҳамсояамон на он қадар вазъияти хуб доранд, камбағал ҳастанд ва падари ман бошад идоранишин ҳаст. онҳо чанд бор ба хостгорӣ омаданд, аммо падари ман гирьяамро нигоҳ накарда гуфт: ба он камбағали почаканда духтарамро намедиҳам. гӯён хостгоронро ноумед равон кард. мо ки якдигарро сахт дӯст медоштем, гурехта никоҳи мусалмонӣ кардему ӯ ба шаҳри Москва ба муҳоҷират рафт. аз ин корамон касе хабар надорад. ҳарчанд ки мо никоҳ ҳам дошта бошем, боре ҳам ба ман наздик шудагӣ нест. хулосаи гап, як ҳафта пеш як ҷураи падарам ба ман хостгорӣ омаду падарам маро нопурсида дод. ба қарибӣ туямон ҳаст, аммо ман дар никоҳи писари ҳамсояамон ҳастам. намедонам чӣ кор кунам. илтимос, ба ман маслиҳат диҳед. маслиҳати шуморо интизорам. дӯстдорони шабакаи қадамшои соев, номаи имрӯзаи мо ҳам ба поён расид. раҳмат ки то ахираш гӯш кардед. саломат бошед. ҳатман дар видео лайк монед ва обуна шавед. видеоро ба дигарон бифиристед, то ки пешрафти шабака аз шумо вобастагӣ дорад. раҳмат бори дигар миннатдорам аз шумо. хайр, то наворҳои дигар. худованд нигаҳбони мову шумо бошад.